хурсандӣ зеботарин эҳсоси инсон аст. аммо чӣ зеботар мешавад вақте ки хурсандии худро бо дигарон тақсим мекунӣ? ба монанди оне ки нонеро бо нафари дигар тақсим мекунӣ, орзуҳоятро ба шахси дигар мегӯӣ ва ӯ ба ту илҳом, тавоноӣ ва нерӯ мебахшад. ба мисли оне ки андӯҳ, ғам, мушкилотҳо ва пастии зиндагии худро ба дӯсти худ нақл мекунӣ ва ӯ ба ту суханони нек ва илҳомбахш мегӯяд. ана ҳамин тақсим кардани нон аст, тақсим кардани орзуҳо аст ва тақсим кардани ғамҳо аст ки дар умум ваҳдат ном дорад. нависандаи испанӣ Рэй Брэдбери дар китоби худ ки ман ва мо ном дорад чунин мефармояд: хурсандӣ ин китоберо харидорӣ кардан, онро мутолиа кардан ва баъд аз он ба нафари дигар тӯҳфа кардан аст. вақте ки ту тӯҳфа мекунӣ, нафари дигар китобро мегирад, мутолиа мекунад ва шумо ҳарду якҷоя онро мубодила мекунед. суол медиҳед, ҷавоб мегиред. лаҳзаҳои ҷолиби асарро албатта ки байни якдигар нақл мекунед ва муҳимтар аз ҳама мани худро дар китоб пайдо мекунед. образе ки ба шумо мувофиқ аст, онро пайдо мекунед ва нақл мекунед. чизи ҷолиби дигаре ки Рэй Брэдбери дар китоби ман ва мо мефармояд ин аст: агар кӯдаке тавонад ки бо як табассуми худ як оиларо хурсанд гардонад, пас чаро мо ҳар рӯз барои якдигар нахандем, табассум накунем, орзуҳои ширини худро нагӯем ва муваффақиятҳои худро тақсим накунему дили якдигарро тасхир накунем. Рэй Брэдбери дар ин китоб мефармояд ки ҳамаи мо ҳаргуна ҳастем. ман дигар ҳастам, ту дигар ҳастӣ. яке мехоҳад рассом бишавад, дигаре сароянда, сеюмин меъмор, чорумин нависанда. ва ана ҳамин ҳаргуна будани мо аст ки албатта дар якҷоягӣ мо мешавем. зеро ки ҳар бӯй ва ҳар ранг доштани гулҳо аст ки маконеро гулзор мекунад. ва ана ҳамин ҳаргуна будани мо аст ки мо мешавем. ва ана ҳамин мо шуданҳо ваҳдат аст. боби сеюми китоби ман ва мо рақси дилҳо ном дорад. Рэй Брэдбери олими испанӣ дар китоби худ мефармояд ки вақте ки дили шахсон барои ту кушодааст ва дили ту барои дигар нафарон кушодааст, ҷаҳон зеботару рангинтар мегардад ва зиндагӣ ранг ва маънии дигарро дар худ мегирад. албатта воқеан ҳам дуруст аст. вақте ки мо дарди худро, шодии худро ва нақшаҳои худро бо нафари дигар мубодила мекунем ва дили ӯ ҳамеша боз аст барои шунидани он чизе ки мо мегӯем, таҳаммул кардани дардҳои мо ва шодишарик шудан ба хурсандиҳои мо. Рэй Брэдбери мегӯяд ки ваҳдат чизи ҷиддӣ нест. ваҳдатро бояд бо дили кушод нигарист. ваҳдат ин аз паси кӯҳҳои осмонбӯс нурҳои зарҳалини офтоб баромадан аст. ваҳдат ин алвонҷ хӯрдани об дар дарьё аст. ваҳдат ин парвоз ва пари нуқрагини кабутарҳо дар самои софу беғубор аст. ваҳдат ин ба ҳар тараф рафтани абрпораҳо дар само аст. ваҳдат ин хандаи беғаши тифлон дар хонадон аст. ваҳдатро албатта бояд бо нияти нек, бо дастони созанда сохт. беҳуда нест ки ин китоб ман ва мо ном дорад. маҳз ана ҳамин мо шуданҳост ки ваҳдатро ташкил медиҳад.
охирон саҳифаи китоби ман ва мо аз нависандаи испанӣ Ред Брейбеди бо чунин ҷумлаҳо ба анҷом мерасад. ваҳдат онест ки бо дигарон нигоҳ кунӣ, табассум кунӣ, салом бидиҳӣ ва ҳар рӯзи худро рангин бисозӣ. ин аст ваҳдати ҳақиқӣ.